салом алейкум ҳамдиёрони азиз, имрӯз 26 августи 2025 мебошад. Қарор дорем дар назди ниҳоли ноки ясачка. Бардоред. Ясачка будаст неки ина бинед. Ман мазаашро ба шумо ҳеҷ чӣ намегӯям ози. Ин ака зард мешавад, на? Зард мешавад. Ин заб зард. Мазаи ҳандала мекунад. Ҳозир ё ки баъд? Инаме ҳозир. Мазаи ҳандала мекардааст. Баъд чӣ маза мекунад? Баъд мемонад. заб зард мешавад. Ин ясачка ба монанди нокҳои ҳамон ғарми монанду, лекин ин калон. Ин калон Март места, бехаладин мегам. бехаладини то моҳи феврал март меистодааст. Мо аз ин ниҳол дорем. Тахминан як 200-300 та ниҳол дорем. Ина бинед. Ясачка. Ин нок имтиҳон гузаштагия беҳтарин нокае. Ин нок аз имтиҳон гузаштааст. Ҳар ноки дивиҷи агар нагузашта бошад, ки ваям гузашт гӯям мешавад. Ин имтиҳон гузашт, дар ин ҷо аллакай хурдем ша. Ина бинед. ҳамдиёрони азиз, кадоми боғи нок кардани аст, ин ясачка кунад, роҳат мекунад. Ина бинед. Ина бинед. Ноки ясачка. ин ноки беларусия мебошад. Сероб аст, бисёр сероб аст. Дар бозор харидораш ниҳоят бисёр аст, чунки аз намуди зоҳирӣ аз нокҳои маҳаллии худмон базебтар аст. мумкин ноки маҳаллии худмон ширинтар бошад, инро ман начашидам, лекин дар базебӣ ин базеб аст. бо мана як дарахти дигараш ясачка ва боз ана Ину 3 соланда дарахти. 3 сола. Ино 3 сола будан. Бинед. Чӣ қадр хушрӯй ясачка. ана ин пул мешавад. Дар бозор ин пули хуле аст. деҳқонони муҳтарам, мана аз ин нокҳо нок кунед. ҳамхи калон мешад ака? ӯ ин бисёр баста будааст кӯтагаш. ин чанд сола? 3 сола ера. 3 сола? ин ака 5 кило зиёд бастагиан ё зиёдтар? ин 3 таш 1 кило мебурад, 4 таш. Бале. ҳамдиёрони азиз, ниҳолашро мо дорем. Марҳамат муроҷиат кунед ба ман. ниҳолаш 50 сомонӣ. ин меарзад. ним кило гӯшта мехӯред, лекин ин ба шумо 1000 сомониҳо фоида мебарад. гӯшта мехӯред, ҳал мекунед, меравад. лекин ин ба шумо 1000 сомонӣ ҳар сол фоида мебиёрад. як дарахташ 1000 сомонӣ мумкин биёрад, агар калонтар шавад. дар паноҳи худо бошед. худо нигаҳбони шумо шавад. марҳамат муроҷиат кунед. ноки ясачка.